вағлел деҳаест дар ҷамоати деҳоти лангардараи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ки табиати хеле зебо ва фараҳбахш дорад. сокинон дар ин домани кӯҳу даштҳо зисту зиндагонӣ намуда шуғли асосии онҳо боғдорӣ, чорводорӣ, кишоварзӣ ва занбури асалпарварӣ мебошад. иқлими мусоид ва боду ҳавои форам дар ин макони дилнишин ба ҳар як истиқоматкунанда имконият фароҳам овардааст ки ҳар ваҷаб замини корами дар ихтиёрдоштаи худро сарфакорона истифода бараду талаботи рӯзгори худро қонеъ гардонад. дар миёни деҳаи вағлел ва дигар деҳаҳои дар ин даштбуда дарёи ноёб мегузарад ки қисми зиёди сокинонро ҳам бо оби ошомиданӣ ва ҳам бо оби полезӣ таъмин мекунад. сарчашмаи асосии обҳои ошомиданӣ дар ин минтақа пиряхҳои азимпайкари кӯҳи фурӯш ва кӯҳи валвалак мебошад ки бо гарм шудани ҳаво дар фасли тобистон қад-қади дараҳо ҷорӣ шуда сокинонро бо оби тозаю ташнашикан таъмин менамояд. ин дарё оби ноёб дар харита ҳастад. ноёб ки марказ надора, ҳамин чашма як ҷо бурмада надора, аз ҳар як қишлоқ намқали об ҷамъ мешавад. ҳамун маргиам хел тарафҳои дарвоз ҳамун об меояд камбеш, баъд дигар ҳам қишлоқҳо ду тарафа об қариб ҷое мешавад, ҳамин об намераса. мо чишмаи пиряхҳоем ку кӯҳи фурӯш мегӯянд ҳаминҷа, ҳамун пирях ду тобистон ҳамун як шастае, ҳозир камкам об шудааст. дар ин гӯшаи диёр дарахтони кӯҳансоли тут, чормағз, чанор хеле зиёд мебошад ки аз тану навда ва ҳосилбандиашон онҳоро ба 600 ё 700 сола баробар карданд. азбаски деҳа дар домани кӯҳҳо бунёд ёфтааст ва ҳарорати ҳаво низ дар фасли дай хеле поин меравад, асоси зиндагии сокинони ин мавзеъро ба ана ҳамин дарахтони кӯҳансол рабт медиҳанд ки аз меваи тут дар рӯзгорашон тути хушк, тутпис, талқони тут ва ширинию мураббо омода карда тамоми зимистон онро истифода мебаранд ва ин анъана то ба имрӯз ҳам роиҷ аст. ҳамин туторо 750 сол пеш шундодагӣ бидастанд шинондан. ира ки шинондааст ҳеҷ кас исбот карда наметавонад. то намин сечор қишлоқа тута дига болош нестай, то ҳазрат Темур тут нестай. асоси зиндагии ҳамин мардум дар даврои пеш аз муҳоҷират солҳои 56 пешаи ӯ асосаш ҳамин тути чормағз будааст. мо дар ҳамун солҳои 90 то 2000 асоси зиндагимо азбаски гандум ор кам буд, дар ҳамин деҳа зиндагимо асосаш ҳамин тут, чормағз, тутпис ҳамиҳо буданд. хоб баъд фоиданокишам рост дига вақте ки канзи шифоро мехонӣ, фоиданокишам бениҳоят бисёр аст. ҳамин хел будааст ки ҳамин кӯҳистон бештар ба ҳамин тут ва чормағз таваҷҷӯҳи бисёр калон дошта будастанд. як хосият. баъд ширинӣ рости гап шахсан ман ҳамчун бо занбуркор ҳам ҳастам, мумкин дар баъзе ҳолатҳо асалам фоиданокиш зиёд бошад. мисол вақте дар ширинӣ мекунем ҳамун маҳсулотҳое ки аз ширинӣ ҷудо мешаванд ӯро бо баъзе одамҳо дар пошу мегиранд, барҳам гармкорӣ мекунанд барои ревматизм. барои гузарондани рӯзгор сокинони ҷамоати деҳоти лангардара ҷиҳати дастрасӣ пайдо намудани меваю сабзавот ба бозорҳои маҳаллӣ эҳтиёҷ надоранд, зеро боғчаҳои назди ҳавлигии онҳо бо анвои гуногуни сабзавотҳои тару тоза нишон аз он аст ки деҳқонон хеле пешсафанд ва талаботи рӯзмарраи худро қонеъ гардонида метавонанд. нашъунамои хуби обчакориҳояшонро сокинон аз обу ҳавои тоза ва хоки серҳосили зодгоҳашон медонанд. помидору бодринг, пиёзу сирпиёз, картошка, карам, луби, ҷуворимака қариб ки ҳама намуди зироатҳо дар табиати ин ҷо хеле хуб нашъунамо меёбад. деҳаи вағлел дар замони соҳиб истиқлолии тоҷикистон хеле рушд карда ба як макони зебою диданӣ ноил гардидааст. ҳоло вақти ҷамъоварии ҳосили дарахтон низ фаро расидааст ки сокинон барои фасли зимистон омодагии худро дида истоданд. муҳаммаҷони бозор, олам афрӯзи тағои мурод, ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, барои барномаи иттилоъати хабар.